дар воқеъ боло рафтани ҳарорати ҳаво дар фаъолияти кормандони соҳаи барқ мушкилӣ пеш овардааст. махсусан таи рӯзҳои охир дар натиҷаи гармии зиёд дар иншооти барқӣ баланд шудани ҳарорати трансформаторҳо аз меъёри муқаррар гардида ба қайд гирифта шуданд ва кормандони шабакаҳои тақсимоти барқ дар минтақаи Кӯлоб ҷиҳати пешгирӣ аз садамаҳо чораҳои зарурӣ андешида истоданд. ҳолати зеризгоҳи трансформаторӣ дар хидди минтақаи Кӯлоб дар ҳолати мӯътадил қарор доранд. тӯли як чанд рӯзи охир ки ҳарорати ҳаво зиёд шуда истодааст, ба кори трансформаторро мушкилӣ пеш омада истодааст. яъне ки дар вақти кор кардани трансформаторро ҳарорати хидди трансформаторро аз ҳарорати номиналӣ зиёдтар шуда истоданд. барои ин баъзан чорабиниҳо таҳия кардем ва дар хидди ҳамин зеризгоҳҳо насбу васли муҳаррикҳои боддиҳиро пеша гирифтем ва ин як натиҷаи хубро ба даст овардем ки ҳарорати трансформаторро мӯътадил нигоҳ дошта истодааст. дар аксари зеристгоҳҳо бо сабаби баланд шудани ҳаво равғани трансформаторҳо ҷӯшида сар заданд ки боиси нигаронии кормандони соҳа гардидааст. насби таҷҳизоти боддиҳакҳои иловагӣ дар мӯътадил шудани ҳарорати трансформаторҳо мусоидат кардааст, вале дар ин самт мушкилӣ вуҷуд дорад, мегӯянд мутахассисон. ин мушкилӣ асосан дар ноҳияҳои водии ҳамадонию фархор, данғараю Кӯлоб ҷой доранд. дар ноҳияи кӯҳӣ бошад, айни замон вазъ хуб аст. гармшавии ҳаво ба 42 градус расида шуда истодааст. гармшавии трансформаторҳо бошад ба 69-70 дараҷа оварда расонда истааст. барои пешгирӣ намудани ҳарорат мо дар трансформаторҳо боддияк насб намудагием ки гармиро ба як сатҳи пасттар оварда мерасонад. новобаста аз ин ки мо боддиякҳо насб намудем дар трансформаторҳо, гармшавии ҳаво рӯз ба рӯз зиёд шуда истодааст. аз ин ҳисоб зарурат ба миён меояд ки аз соати 13 то соати 16 хатои барқиро бо навбат хомӯш то ин ки ҳолати гармии трансформаторҳо мӯътадил шавад. дар ноҳияи ҳамадонӣ ва фархор бисёртар ҳамин ҳолат мушоҳида мешавад, яъне ки ҳарорат таъсири худро бисёртар мерасонад. дар зеризгоҳи ҳамадонӣ 6 адад муҳаррикҳои боддиҳӣ мо васл насб кардем ки тавонистем ин зеризгоҳро аз чунин ҳолати гармшавии зиёд барорем ва 6 адади дигар дар зеризгоҳи барқии ноҳияи фархор васл кардем. дар зеризгоҳи мироб 3 адад васл кардем. зеризгоҳи абдулҳаизода 2 адад муҳаррикҳои боддиҳӣ. дар зеризгоҳи панҷосиёб 4 адад муҳаррикҳои боддиҳӣ васл насб кардем ки таги якчанд рӯзи охир мушоҳида карда истодаем ки ҳарорати ин зеризгоҳҳо трансформаторҳо яъне ки дар ҳолати мӯътадил қарор доранд. таҷдиду азнавсозӣ ва бунёди иншооти барқӣ дар минтақаи Кӯлоб ҳолатҳои сербориро дар зеристгоҳҳо пурра бартараф кардааст ва дар ин рӯзҳо фақат баландгардидани ҳарорати ҳаво қисман таъсири манфӣ расонида истодааст ки дар ин самт мутахассисон чораҳои иловагӣ меандешанд ва кӯшиш мекунанд то ҳадди имкон интиқоли барқро дар ягон минтақа қатъ накунанд. серборӣ дар зеризгоҳ ҳозир мавҷуд нест, фақат ҳарорати ҳаво таъсири манфии худро расонда истодааст. тӯли 3-4 рӯзи оянда чӣ қадр ки бодҳавошиносо қайд кардан ҳарорати ҳаво баланд мешавад, ният ҳаст ки дар зеризгоҳҳои боқимонда муҳаррикҳои боддиҳиро васла насб тезтар ба анҷом расонем ки ба ҳолати хомӯш кардани хати барқӣ наоем. лекин агар зарурат пайдо шавад, ягон соат хати барқӣ баъзан аз муштариён хомӯш карда мешавад то ин ки ҳарорати зеризгоҳро мӯътадил нигоҳ дорем. дар навбати худ мутахассисон шаҳрвандонро ҳушдор медиҳанд ки баландгардидани ҳарорати ҳаво ба кори таҷҳизоти сардидиҳанда аз ҷумла кондитсионер ва яхтонҳо таъсири манфӣ мерасонад ва аз ин рӯ тавсия медиҳанд таҷҳизоти мазкурро дар як шабонарӯз аз 8 то 10 соат истифода баранд. инчунин истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқро пеша намоянд.